салом бинандагони азиз, бо охирин тозаҳои Тоҷикистону ҷаҳон дар барномаи ахбори озодӣ шуморо ҳамроҳӣ мекунем. Дар ибтидо сархати чанде аз мавзӯи имрӯз 26 январ. бузак бузак намур ки баҳор меояд ва ё дар Тоҷикистон лимити барқ кай барҳам мехӯрад? то соати 4-5 даже мезгарад 6 даба гирён мекунад светомон ки уҷо торик мешава охир. зиракиро аз даст надиҳед. фиреби корбарони тоҷикзабони шабакаҳои иҷтимоӣ бо истифода аз зеҳни сунъӣ ва симои хабарнигори радиои озодӣ. ва дар 3 соли ахир 5 фарди сарватманди рӯи олам боз ҳам бойтар ва 5 миллиард сокини боқимондаи дунё қашоқтар шуданд. дар тӯли 10 соли оянда мо шоҳиди пайдоиши аввалин триллионер шуда барои рафъи қашоқии саросарӣ ба 200 соли дигар ниёз хоҳем дошт. аммо шурӯъ мекунем аз як хабари дигар. додгоҳи байналмилалии созмони милали муттаҳид дар шаҳри ҳайг ва ё гаагаи ҳолланд аз исроил талаб кард ки дар ҷараёни амалиёти низомӣ дар ғазза аз ҳар гуна амале ки метавонад ҳамчун наслкушӣ арзёбӣ шавад худдорӣ намояд. дар айни замон 17 додраси ин додгоҳ аз иҷрои тақозои Африқои Ҷанубӣ ки мехост оташбаси фаврӣ ҷорӣ шавад дастгирӣ накарданд. додгоҳ дархост намудааст ки Исроил якида чораҳои фаврӣ қабул кунад то имкони интиқоли ёриҳои башарӣ ба мардуми ғазза имконпазир гардад. тафсилоти қарори додгоҳи байналмилалӣ ба зудӣ дар сомонаи радиои озодӣ нашр мешавад. дар рӯзҳои ахир нигарониву шикояти сокинони Тоҷикистон аз ҷумла корбарони шабакаҳои иҷтимоӣ дар мавриди маҳдудияти нерӯи барқ бештар шудааст. дар ширкати барқи тоҷик маҳдудияти барқро тасдиқ намуда бидуни суҳбатҳои сабтӣ гуфтанд ба эҳтимоли зиёд ин мушкил моҳи апрел пурра бартараф хоҳад шуд. ин ширкат ҷузъиёти бештар намедиҳад, вале муштариёну коршиносон баъзе паҳлӯҳои мушкилоти мавҷударо дар маҳаллаҳои кишвар ба ҳамкорони мо Алишер Зарифӣ ва Шаълои Абдулло нақл карданд. барои зимистон ҷамъ кардагим барои алом маҳдудияти барқ мушкилоти ин хонаводаро бештар кардааст. ин охирин захираи сӯзишвориест ки мегӯянд то поёни зимистон намерасад. ин оила мисли ҳазорон хонаводаи дигари Тоҷикистон дар як шабонарӯз танҳо 8 соат барқ доранд. унҷа свет мебара то соати 4-5 даже мезгарад 6 даба гирён мекунад светомон ки уҷо торик мешава охир. шаба торик мешава рӯзона ҳамун соати 8:30 саҳар мекушанад. ойниса Бобиева мегӯяд пули барқро сари вақт пардохт мекунад ва ҳарчанд нархи барқ боло рафт ваз тағйир наёфт. реҷаи маҳдудияти барқ дар маҳаллаҳо ба гуфтаи сокинон одилона нест. ин хел ҷора мебинӣ чаврӯз гирён ай ин ҷои мода тамоман охир давайдати свети чи шароити чи нестай муҳайё нестай танқисӣ мекашем барои ҳамин свет шама. ин хонавода дар 15 километри Душанбе дар деҳаи баҳори шаҳри Ваҳдат зиндагӣ мекунад. дар ин ҷо бебарқӣ мушкилоти дигарро низ ба миён овардааст. дар наздикида чиз дорем бо антен ҳастае антени мегафон не ки рӯзона ҳамин то оне ки ҳамин свет наояд ягон кор вообще кор намекунад. ягон кас занг задан дар кор ягон чӣ кардан дар кор абсолютно кор намекунад. маҳдудияти барқ сокинони дигар минтақаҳои Тоҷикистонро ҳам нигарон намудааст. таъмини аҳолӣ бо барқ яке аз мушкилиҳои асосии ҳукумати Тоҷикистон гуфта мешавад ки бо вуҷуди бунёди нерӯгоҳҳои зиёд то ҳол ҳалли худро наёфтааст. мақомот дар суҳбатҳои расмии худ ба истифода додани нерӯгоҳи роғунро роҳи ҳалли мушкили бебарқӣ арзёбӣ мекунанд. то ҳол ду чархаи ин нерӯгоҳ ба кор даромадааст, вале маълум нест чаро барқи он мушкилро ҳал накард. аброр мирсаидов иқтисоддони тоҷик мегӯяд дар низоми энержияи Тоҷикистон нахуст бояд шаффофият роҳандозӣ гардида пеши роҳи дуздӣ барқ гирифта шавад. имрӯз ҳамн масъулон ва корхонаҳои энергетик ки шабакаҳои энергетикӣ дар минтақаҳо ҳастанд онҳо ҳавасманд мешаванд ва низоми ҳавасмандкунӣ муайян кардагӣ ки он касе ки бештар сарфа мекунад нерӯи бахт рейтингҳо аз рӯи ҳамин муайян карда мешавад. модоме ки рейтинг яъне ки нобурӯ нуфузаш фаъолияташ ки аз рӯи сарфаи энергия ки байни худашон мегиранд яъне ки як мусобиқа доранд аз ҳамин нуқтаи назар онҳо ҳаракат мекунанд ки бештар сарфа кунанд. аз ҳамин нигоҳ яъне ки дар минтақаҳо ба назари ман албатта шояд ҳамто бошад аз ҳамин нигоҳ онҳо мехоҳанд ки
یک محدودیت کنون و یک صرفه کنون از حساب صرفه کردن از لیمیتی که معین کرده شده است آبروی اعتبار گیرم. аз тирамо боз дар гӯшаҳои кишвар лимити барқ ҷорӣ аст. дар ширкати барқи тоҷик мушкилро ба камии об дар обанборҳо пайванд доданд, вале аз ҷузъиёти бештари мавзӯъ худдорӣ намуданд. қаблан онро ба корҳои профилактикӣ ё тармими таҷҳизот бастагӣ медоданд. дӯстони азиз, шоми 28 январ соати 9 шаб ба вақти душанбе дар қатар дар қувозмоии 8 ниҳоии ҷоми осиё футболбозони дастаи миллии тоҷикистон бо мунтахаби Имороти Муттаҳидаи Араб рӯбарӯ мешаванд ва умедворем ки масъулони шабакаҳои тақсимоти барқ имкон хоҳанд дод ки ҳаводорони футбол ин бозиро дар ҳамаи минтақаҳои Тоҷикистон тамошо кунанд. رو می‌آوریم به موضوعهای دیگر. ده کاربر رادیو زودی از آن ناراحتند که آنها را از طریق شبکه‌های اجتماعی فریب دادند و پولهایشان را گرفتند. شبکه‌های اجتماعی پر از اعلان‌هایی است که طریق ذهن صنعی به شما جای کار پردرآمد و راهی را پیشنهاد می‌کنند. حتی چند روز اخیر با استفاده از چهره همکار ما مومن احمدی چنین یک نوار دروغین ساخته و شهروندان را فریب دادند. چیکار باید کرد که فریب نخورد و به دام قلبانی اینترنتی نافتاد؟ همکارم مومن احمدی این موضوع را پیگیری کرده است. کار در امریکا و اروپا در یک روز $1000 درآمد می‌خواهید؟ شبکه‌های اجتماعی از این گونه اعلان‌ها پر شده است. البته همه این را می‌خواهد، اما احتیاط باشید تا از آخرین سامانه خود محروم نشوید. خلبان با استفاده از تکنولوژی نو هر روز طرزی نوی فریب می‌یابند. ببینید چی دام‌های می‌گذارند. Сенсационные новости проносятся по всему Таджикистану. Известный блогер Сека запустил собственное сообщество для заработка. این چهره من است ولی با صدای بیگانه که با آدمان دروغی محض میگوید. در اینجا از نام رادیو آزادی مردمان را دعوت میکنند که به یک طرح همراه شوند و پولی زیاد به دست آورند. گویا چند نفر هم تصدیق میکنند که فایده گرفتند. اصلا قلبان اینترنتی از این ویدیو استفاده کردند. مقامات تاجیک و قرغیز در دوشنبه مسئله مغز را بحث کردند. Для новых участников всего на 24 часа. Не упускайте возможность. به این دروغ ساخته برخی داده شدند. ما او را باور کردیم چون رادیو آزادی را باور داشتیم. وقتی که نطاق شما گفت زد ما باور کرده پول پرداختیم. چرا به چنین چیز باید شبهه کرد؟ رادیو آزادی هیچگاه این کار را نمی کند و حقی ترغیبی مال و محصولات را ندارد. شما اگر به چنین چیزی دچار می شوید هیچگاه با آن باور نکنید، چون که خلبان از نام شرکت و کارخانه های معروف از راه فریب مردم را به دام می افزایند. دوستان عزیز، شکل پوره این گزارش را در سامانه رادیو زودی در صفحه یوتیوب و اینستاگرام و فیسبوک ما تماشا کنید و زیرکی را از دست ندهید تا قلبان و فریبگران پول با زحمت به دست آورده‌تون را از خود نکنند. در عرفه کشایش فروم اقتصادی داووس سازمان بین‌المللی اکسفام نتیجه پژوهش‌های 3 ساله‌اش را نشر نموده ابراز داشت که در 3 سال اخیر جمع‌کنی ثروتمندان انگشت‌شمار از یک طرف و از سوی دیگر خشاک‌شوی میلیاردها ساکن کشورهای مختلف روی عالم سرعت بیشتر کسب کرده است. این سازمان بین‌المللی که با کمبیزاتی و ناعدالتی مبارزه می‌برد از حکومت‌های عالم دعوت کرده است که برای احیای عدالت اجتماعی و اقتصادی تلاش ورزند. همکارم زرانگیزی نوروشاه موضوع را ادامه می‌دهد. از سال 2020 به این طرف سرمایه 5 مردی ثروتمندترین عالم 869 میلیارد دلار افزوده در مقابل 5 میلیارد اهالی روی عالم خشاک‌تر شدند. در روزهای برگزاری فروم اقتصادی داووس که به اصطلاح الیت سراسر دنیا را گردی هم می‌آورد، گروه اکسفام گزارش به تاب رساند. مدیر عامل موقت این گروه بین المللی مبارزه با قشاقی امیتاب بهر در شرح این گزارش میگوید وضع ناگوار است. گزارش از آن شهادت می‌دهد که ما به دهه جدایی وارد می‌شویم که در آن 5 میلیاردر دارایی‌های خود را تخمیناً 2 برابر بیشتر کردند و از طرف دیگر 5 میلیارد اهالی روی عالم دست جمعانه کمبیزاتر شدند. اکسفام تخمین می‌کند که با این سرعت در طول 10 سال آینده ما شاهد پیدایش اولین تریلیونر شده برای رفع قشاقی سراسری به 200 سال دیگر نیاز خواهیم داشت.
дар ҳошияи нишасти Давос Оксфам аз ҳукуматҳои олам даъват кард ки қудрати ширкатҳои бузургро аз ҳисоби шикастани монополия ё худ инҳисори нерӯ ҷорӣ намудани андоз ба фоидаи барзиёд ва сарват барҳам диҳанд. ҳамчунин ин созмони байналмилалӣ пешниҳод кардааст ки дар ин гуна ширкатҳо бахше аз саҳмияҳо ба коргарон дода шавад то онҳо низ ҳаққи моликият пайдо кунанд. давлат бояд ба таври ҷиддӣ дар хадамоти ҷамъиятӣ ба монанди маориф, беҳдошт, нақлиёт ва энергетика сармоягузорӣ кунад. Дар сатҳи ҷаҳонӣ мо шоҳиди он ҳастем, ки дар кишварҳои дорои хадамоти пешрафтаи ҷамъиятӣ нобаробарӣ дар миёни мардум камтар мушоҳида мешавад. гузориши Оксфам хотирнишон мекунад ки дар давоми 3 соли гузашта мутобиқ ба афзоиши таваррум даромади 5 марди сарватмандтарини олам молики ширкати истеҳсоли мошинҳои барқи Тесла Илон Маск, молики ширкати Луи Виттон Бернард Арно, молики ширкати Амазон Ҷефф Безос, молики ширкати Оракл Ларри Эллисон ва сармоягузор Ворен Баффет ба таври қобили мулоҳиза афзоиш ёфта дар 2 соли ахир маоши тахминан 800 миллион коргар мутобиқ ба таваррум афзоиш наёфт. ба қавли муҳаққиқони Оксфам дар натиҷа хисороти солонаи коргарон ба тахминан 25 рӯзи корӣ мусовӣ гаштааст. гузориши ҳамкорам Зарангези Наврӯшо буд. Зимнан Тоҷикистон ҳам бахше аз равандҳои ҷаҳониро аз сар мегузаронад ва дар пайи фурӯпошии шӯравӣ дар ин кишвар фарқ миёни бовию камбағал аён шудааст. дар ҳамин ҳол хабарнигорони Радиои Озодӣ дар душанбе аз чанд роҳгузар пурсиданд ки вуҷуд доштани нафарони дорову нодор хуб аст ва ё бояд ҳама баробар бошанд. бои камбағалам ки боша бояд ягон чорае боша ки камбағалонам ном биёвам бихӯран. охи ҳама як хел неста ку ҳама одамое ҳастанд ки хеле мошино доранд, одамое ҳастанд ки пиёда мегарданд ранги моворе. росташ боигари ин саломати одам якумаш, дуюмаш худо ба шукр мана ҳама чиз ҳаст. мана хурсодем, хушсодем, ана худо ба шукр мана бачаҳо кор кард ҳамин қадар. бештар сохтар буд, имсол камтар вазминтар шуду беҳтар не. баъд масалан шумо медонед дар мо ҳам ҳастанд як гурӯҳ одамое ки бисёр сарватманд ҳастанд, як гурӯҳ одамое ҳастанд ки фақир ҳастанд, нодор ҳастанд. агар қонуни дунё дагирем ихел намешад. агар қонуни ислом дагирем беҳтарини хубтаринаш агар савобҷӯ бошанд, мақсад ҳама баробар бошад, и хубтара. масалан як ҳоҷи маҳмуд бисёри инвалидоро дастгирӣ мекунад, ё ки раҳими ғармӣ бо лақабаш раҳими ғармӣ меган вай мисол одаморо дастгирӣ мекард. ба фикри ман хаями ҳама якхела дошта бошанд ақсара доротар барое ки Россия рафтим омадем бо ядустум пул овардем хайҷа кор кардестем зиндагӣ беҳтар шудестае, рӯз то рӯз беҳтар шудестае. мисол ҳама зиндагӣ дар даст хитай бо бихоҳе ки бештар ба даст биёри зиндагида бо бештар ҳаракат кардан баркун. зиндагимон айрӯи муҳоҷиратие ки дар тарафҳои чӣ дар Европа, чӣ дар Россия, дар ҳамуҷо зиндагимон мисол пул ҷамъ гир мекунем, дар ҷо мисол хумо обод мекунем. айрӯи ҳамин хай камтар соза ё. шумо дар бораи ақаллан ягон нафара дар Тоҷикистон мешиносед ки миллионер бошад? бисёриро мешиносем. мисол ба ном бигирем, агар Саидмурод Давлатов, Раҳими Ғармӣ гуфтани ба қавли Раҳими Ғармӣ хай ҳастанд ки ошкор нестанд, бисёрош ҳастанд. мақсад ман вақте ки дар ҳамин Тоҷикистон кор мекардам медидим қатъи одамое кор мекардам ки мисол сарватманд будан, ошкор зиндагӣ намекардам. мақсад хай ба ҳар ҳол доштам чуна мисол нағз будан. дӯстони азиз, барномаи навбати ахбори озодӣ ба поён расид. аммо нашри хабаргузоришҳои тозаи мо дар вебсайти озодӣ.орг, ҳамин канали озодӣ видео ва саҳифаҳои мо дар фейсбук, инстаграм ва телеграму X идома меёбад. умедворам ки дар 2 рӯзи оянда истироҳати хуб хоҳед дошт ва худро эҳтиёт кунеду то дидор дар барномаҳои дигар. худо нигаҳбонад.